Всем привет, это Нурло Алиев. Ассалому алейкум дӯстон, умедворам рӯзи хуб дошта бошед. Дар ягон ҷо баъз ришта лайк казер кунед, мо боша видеороликро пешкаш шумо мегардонем. Дӯстон, пеш аз оғози видеоролик аз ҳамаи шумо як хоҳиши бародарона. Агар шумораи мо ба 10,000 обуначӣ дар Инстаграм шавад, мо озмуни беҳтариро бо тӯҳфаҳои арзанда пешкаш шумо мегардонем. Бинобар аз ҳамин хотир аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки ба саҳифаи расмии Инстаграми мо обуна шавед. Ин хоҳиши бародарона буд. Хайр, меравем. Ҳо брат. чемпиони вазни сабуки ташкилоти UFC Ислам Махачев мехоҳад дар вазни нимиёна баромад кунад. Суханҳои Ислам Махачев дар ин бора: дар дигар вазн набард кардан ба ман шавқовар аст. Агар UFC ба ман пешниҳод кунад, ман қабул мекунам. Қаҳрамони ду карата дар таърих будан хуб аст. ҳама камарбанд мехоҳанд, ҳама мехоҳанд бо ман ҷанг кунанд. Аммо пеш аз чемпион шуданам ҳеҷ яке аз онҳо ба мисли Дана Вайт номи маро гуфта натавонист. ман рақобатро дӯст медорам. ман мубориза барои чемпионӣ доштам. барои унвонии панфу пан доштам. мубориза дар вазни дигар барои ман як даъвати нав аст, гуфт Махачев. албатта агар UFC барои Ислам ин пешниҳодро кунад, пас Исламро мо дар вазни нимиёна хоҳем дид. айни ҳол дар вазни нимиёна дар топ 5 чунин ҷангварон қарор доранд. чемпиони вазни нимиёна Леон Эдвардс, дар ҷои якум Камару Усман, дар ҷои дуюм Колби Ковингтон, дар ҷои сеюм Ҳамза Чимаев, дар ҷои чорум Белал Муҳаммад. хуб, акнун дӯстон, барои шумо як савол: шумо муборизаи Исламро бо кадоме аз ин ҷангварон дидан мехостед? ҷавоби худатонро дар зери видео нависед. хуб, акнун мегузарем ба хабари асосии видео. уқоби тоҷик ё уқоби кӯҳӣ Нурулло Алиев расо пас аз 3 рӯз, яъне дар шаби 25 ба 26 феврал дар шаҳри Лас-Вегаси штати Невада дебюти худашро дар яке аз топ ташкилотҳои рӯи ҷаҳон, яъне UFC баргузор мекунад ва аллакай имрӯз маросими аксбардорӣ ва дар посо имзогузории ҷангварон баргузор гардид. дар пеш маросими вазнкашӣ мондааст. марҳилаи вазнкашӣ барои варзишгар яке аз марҳилаҳои муҳимтарин мебошад, зеро варзишгар хӯрокҳои парҳезӣ истеъмол мекунад то ин ки вазни лозимиро дошта тавонад. дӯстон, Нурулло Алиев ба дастгирии мо ва шумо ниёз дорад. замоне расидааст ки мо бояд шермардони худамон, яъне варзишгарони худамонро дар якҷоягӣ дастгирӣ кунем. худи ҳозир аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки дар зери ҳамин видео Нурулло ба пеш нависед. биёед ҳамакаса ба YouTube нишон диҳем ки мо тоҷикон дар дастгирӣ кардану якҷоя будан ҳамеша омодаем. гап нест. касоне ки аллакай ин корро кардан, аз самими қалб ман аз шумо миннатдор. худи имрӯз аллакай пас аз чанд лаҳза дар шабакаи Knockout промои тоҷикӣ бахшида ба дебюти Нурулло пешкаш мегардад. ҳамчунин прогноз ва маросими вазнкашии Нурулло дар шабакаи мо ба шумо пешкаш мегардад. аз ҳамин хотир ба шабакаи мо обуна шавед ва зангулачаро бошад барои баромади промои Нурулло гирён кунед, то ки бехабар намонед. лайка Knockout кунед, то ки видео дар қатори топ видеоҳои YouTube бошад. то видеоролики навбатӣ, хонаободу сарбаланд бошед.